ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. дӯстон, имрӯз 7 январи соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардам баъри шумо. мутмаин ҳастам навори имрӯза ба шумо маъқул мешавад. дӯстон ва шахсоне ки дар канали мо нав омадаед, меҳмон бошед, агар хоҳишманд ҳастем як дона лайкчаи бесум ва обуна шудан фаромӯш накунед. навори зинда аст. хонаҳо, квартираҳо, техникаҳо ҳаст ки ман имрӯз баъри шумо пешкаш мекунам. дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи навор барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. дар кадом нуқтаи ҳам ҷумҳурии худмон набоша бардорҷоно, илоҷ мекунем ки рафта аз наздик хонаҳои шуморо ҳам ба навор бигирем. қиссаро кӯтоҳ мекунем бардоро, мақсад олӣ. холас тамошо кунед навори имрӯзаро. мегзарем ба эълони аввал. хонае ки айни ҳол камера кардасем бардоро баъри шумо аст, дар шаҳри ҳисор аст, наздик ба душанбе. шаҳри ҳисор дар уртабоз ганҷрез агар шунида бошед, иборат аз 4 ҳуҷра ва 12 сотиқи дигар замин дорад. бубинед, гирду атроф ҳама маҳкам кардагӣ. 4 ҳуҷрага дӯстон, ина фаромӯш накунед. дар ин хонаи ростагӣ бардоро инҷа меҳмонхона аст. хушрӯяк чотка тайёр кардагӣ барои харидорон. дар ҳолати хуб ва замонавӣ қарор дорад. масъалаи об, масъалаи барқ мушкил нест. ҳуҷҷатҳоша бардорҷоно мега агар ки ами 400 000 сомонӣ бита, худам ҳуҷҷатҳоша 100% омода мекунам. аз сабабе ки дӯстон ба фарзандам мега рости гап барои ҷарроҳӣ кардан 200 000 сомонӣ дар кор аст. срочно бояд ҷарроҳӣ кунем, аз ҳамин сабаб мефурӯшам мега. хуб, дар уҷа дӯстон як меҳмонхона буду, дар ин даруни калидор боз 3 дар хонаи дигар як ҳаммом барои замистангузаронӣ. анаиш ҳавлӣ аст бардоро. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. дар ин тараф чӣ аст? дар ин тараф ҳоҷатхона ҳаст. ҳоҷатхона дар ин тараф, анҷомхона дар ин тараф. дӯстон, боз дар наи пушт бози қайга ҷо ҳастай. мақсад касе ки ягон чиз дига кина, мақсад ҷо ҳай. ҳолат ҳамин дӯстон, нуқтаҳои хизматрасонӣ, беморхонаву дигар чизҳо ба ҳамин хона яъне ки наздик аст. касе ки агар харидорӣ кунад, аз номи канали мо занг бизанед, бардор азиз, боз муомила карда мешавад. анаиҷода бардоро як тайга оғилхона аста. барои як гов дорам гуфт, ҳамунҷа мақсад як оғилхонаи майда кардагӣ. рости гап аи хона ягон зарар дидагӣ нестака. хайка бардорҷоно, подписчикои муҳтарам, зур омагӣ мега чӣ кунем? 200 000 сомонӣ бояд мада барои ҷарроҳии фарзанд дар кор аст. хулоси гап бинед, 4 тараф маҳкам кардагӣ. ҳақ ҳамсоя инсонои хуб. мактаб наздик аст, мағозаҳо наздик, каничкаи автомобилҳо, яъне ки мешини боз душан мемира. касе ки уртабуза бидона, тарафи ганҷрез агар бидона бардоро, аллакай маълум ки ҳамин нуқтае ки хона қарор дорад, нуқтаи бад нест. ҷои хуб. занг занед фақат аз номи канали Авто ТВ. дӯстон, мегзарем ба эълони дуюм. квартираи фурӯшӣ. гуфтен акай лур бошаем гардиши Ленинград, ноярӯдаки як квартира нормали мо ки арзонтар бошад. сабаб яъне ки дӯстон сокилни аст ба мо равон кардан. 2 рақам аст, 2 рақами русӣ. квартираи фурӯшӣ дар ноярӯдаки, дар гардиши Ленинград. 2 дар хона 45 метри квадратӣ дар ошонаи сокилӣ, яъне ки падвали касе ки агар надонад, сокилни этаж. леки ремонтиш бардоро бениҳоят қоидавӣ олӣ кардагӣ аст. ягон мушкиле нест, яъне 250 000 сомонӣ нарх, сокилни этаж. рақамҳои +7 964 344 84 95 дар ин ҳам ватсап аст. +7 963 324 74 59 дар ин ҳам дӯстон дастии русӣ аст. қади чизи чораш яъне ки савдо мекун мега. евро ремонт кардагӣ. хулоси гап ништия. эълони сеюм мегзарем. касе ки корхона дорад дӯстон, ба миксер, ба духовкаҳо, да ҳамин чизо бардоро да халадильник, агар ки дар кор боша ҳамин чизо, рафту омад дар корхонаш ҳамин чизо намерасад,
марамад занг бизем бардро. Фурӯши холодильник, фурӯши миксерҳо, фурӯши духовкаҳо, ҳамашон бале дӯстон истифода шуда. ҷои истиқомат яъне ки шаҳр адрес дар шаҳри Бухтар аст. нархи холодильникҳо бошад 5000 сомонӣ, нархи духовкаҳо дӯстон 20000 сомонӣ, нархи миксера маслиҳат мекунем гуфтаакамон. рақамҳои TCL WhatsApp дастиякада марамад метавонем муроҷиат кунем 937 83 80 80. аз номери канали мо занг занед. шояд ки боз арзон кунад дӯстон. хуб мегзарем ба эълони чорум. боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бахш аст. я дар районаш дар райони ами Бахш деҳаи Питет меган. дорои 6 сотиқ ва як ҳуҷраи дигар. дар ин хона дӯстон сараввал пеш тамошо кардан роҳҳо нигоҳ кунед ҳамаша берохтагӣ. ин лави об инеми куча дием кучане семишненем дием рост ба рост мефрай падём дием хона короче дасти чап чорум хонаи фурӯшия инеми рахатем инеми хонаи фурӯшия короче نمیره کارچی نمیجه نمی داروزا شایی نه کارچی نه خونه چه مش یعنی که زمینی چوتکای جای زوره زمینی زوره اینه خونهش خیلی خیلی صورت بگیرم اینا نگاه کنید اینا یک خونه دوره خونه که نمیدونم چند با چنده قلفه اینا کارچی داری خونه ولی تیزه دمیتون تمام کارچی هم خونه های نمیدونم که محکم اینجا اینا مقا خونه های زمین خولی های کارچی نک چوتکا اینجا اونا او داریم 24 ساعت سویت است اگه نمیدونم سویت رو درست سرسون مودیسن اینا زاود پیشونای جای او دریا داریم جای 100% زمین زوره برداران عزیز کاروتی که بگم اگر شما دهنه 6 ساتیق یک کامنتره با نرخ 170 میتن کوارتیر فروشی در شهر دوشنبه است اینمی 100 دیم ده در 100 دیم میکرورایون یک حجره 30 متری کвадрат دارد آبشی ببینید در یک ماشونه قرار دارد 30 متر کвадрат است از سببی که 3 رسم داشت بردارم ما گذاشتیم اینجا باشد حمام و حاجت خانه‌اش 285,000 سومانی رقم ها این 900 01 93 70 واتساپ دستیاکه مرامت مراجعت کن در 100 میکرایون جایگیر است میخونم نزد تاکسی های ریگر حصار است فراموش نکنین خب چه خیلی بگم تون باز تخ پاسپورت دارد مقصد از جهت حجت مشکلی نیست اعلانی ششم میگذاریم دوستان خانه فروشی در ناحیه رودکی امی سه در خانه که دیده ایستادین با کلیدارش سرول باز یک تایگر مغازه هم دارد هم یک کمان این هم به نظر بگیرین دوستان خانه همین است در ناحیه رودکی در جماعت زینب آباد دهه حسن آباد دوستان سه در خانه با کلیدار زمینش باشد 6 ساتیق زمین در بر میگیرد حمام هست حجت خانه هست حاضی بردارو درون خانه هم نصیب باشه شما دا نشان میتیم اگر که مخولتون شود فکر عقیدتان در کامنتر نویسین در نرخش اگر ارزنده باشد دوستان کامنتر نویسین من کامنت شما رو منتظرم مکتب دارد متپونک دارد اپتیکا داره بردارو خانه 2018 ساختگی راستیه بولوی
کلدار کухні ҳуҷҷатхона гирдаш ҳам маҳкам ҳуҷҷатҳо бошад техпаспорт сертификат қарор дорад. нархаш ҳамихаки 210,000 гуфта истодан айни ҳол. хуб дӯстон, илоҷ бошад агар магазинам доштааст, баред аз наздик як қатъяка бишнед суҳбат кунед сари як пиёла чой. насиб бошад боз арзон мекунад. аз номи канали мо ҳатман занг бизанед, ина фаромӯш накунед мардуро. аз номи канали биген Автотв именой омадем, баги арзонш кака. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоил Сомонӣ қарор дорад. айни ҳол 2 ҳуҷра 68 метри квадратӣ дар ошонаи шашум. ремонт бошад дӯстон дар ҳисоби коробка. ремонт надорад тамоман. коробкаи бардор агар мақсад баъд аз харидорӣ кардан боз аз худат маблағ сарфа мекунӣ. 340,000 сомонӣ бардоро. 2 ҳуҷрага қариб 70 квадрат аст. рақамҳои 321 23 0048 WhatsApp дасти якада метонем муроҷиат кунед. хона дар маркази охи бардоро, назди бозори Меҳргонда қарор дорад. сентрдай. аз ҳамин сабаб бардоро комментария накунед ки Бдодарҷон ту фақат мақсад хонаҳои песеб ба навор мегирид. дар шаҳр аст охи, дар сентри шаҳр. аз ҳамин сабаб хитон медонем ки қимат аст. эълони 8 мегзарем квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. анака бинед дӯстон, 2 ҳуҷрага ремонт дорад дар ноҳияи Сино аст. 40 квадратаи обшӣ. ремонт метавонед ки бидроин тамом зиндагӣ кунед. 450,000 сомонӣ нарх аст. рақамҳои 979 22 77 11 дар назди масҷиди Серков қарор дорад. яъне ки ҳаминҷа ҷойгир аст ҳамин хона. бино бошад 4 ошонага, худи ҳамин хона бошад дар 4 ошона қарор дорад. навсохт аст, таъмири нав дорад, обу барқи доимӣ дорад, ҳуҷҷатҳо ҳаст, фақат мунтазире мега харидори ҳақира. эълони 9 мегзарем дӯстон, боз як квартираи зебо дар ноҳияи Сино. анаинаш бошад дар Зарнисор аст дӯстон. дар Зарнисор дар ошонаи 14 айни ҳол қарор дорад. ҳамин бино бошад бинои 21 ошонага ҳаста. иборат аз 2 ҳуҷра 41 метри квадратӣ бо нархи 400,000 сомонӣ. бубинед, ҳамин хонара 400,000 акамон гуфтесан. рақамҳои 783 08 01 01 занг занед. дар ноҳияи Сино аст, дар маҳаллаи Зарнисор аст. бинои мастерок аст. боз дӯстон, ина фаромӯш накунед. хулоси гап навсохт дар 14 ошона қарор дорад. ҳуҷҷат ҳаст, шартнома ҳаст дӯстон, лифт дорад. илова маълумот метавонед ки аз хадяка пурсон шавед. даҳам эълон аз ҳамин иборат аст ки дӯстон ба охири барнома мерасем. бардорони азиз, модарони гиромӣ, ҳамин хел хонаҳо бошад дар кадом нуқтаи ҷумҳурии Хидмон, метавонед ки барои савдо кардан ба канали мо муроҷиат кунед дӯстон. барои реклама рақамҳои мо гузоштагӣ аст. ман ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо ман будед, наворо тамошо кардем дӯстон аз аввал то охир. миннатдор. то навроҳи оянда худованд ёр мададгор. то бошада паноҳтон ба худо дӯстон.